Ассалому алайкум ба ҳама бародарон ва хоҳарои азиз, ба ҳама мардуми тоҷик хуш омаден. Бародарои азиз, авиакассаи Толибов. Имрӯзам як соат эфир мекунем, ба саволи шумо ҷавоб медиҳем оиди нархи навои билет. Шахсоне ки баъд аз эфир, бародарои азиз, тамошо мекунанд, апау, хоҳару, модару ва бародаро, номеро дар рӯи экран WhatsApp ҳаст, занг занед. То соати 11 шаб ба вақти Москва метавонед ки билет харидорӣ кунед, аз соати 7 саҳар. Хоб, ҳозир медроем ҳама каса, нафарое ки вақт доранд, медроем эфира, дар эфир иштирок мекунем. Чӣ саволу ки нофаҳмие ки ҳастай, марҳамат нависен, савол ҷавоб мекунем, ба қадри имкон, ба қадри медонистагимон ба шумо ҷавоб медиҳем. Хоб, марҳамат мекунем, дар эфир иштирок кунен. Ва бародарои азиз, аввал даромад баромад як дона лайка мемонем, баъд суҳбата мо чӣ кор мекунем, сар мекунем. Марҳамат. Хоб, хуш омаден, ҳамаи шуморо хушомадед мегем. Хоб, 15 нафар шид аллакай. Хуш омадем, бародарои азиз, апау, хоҳарое ки ҳозир даромадем. Марҳамат кунед, чӣ саволу нофаҳмие ки ҳаст, нависен. Якум нафар дар эфири мо шидак акаи Мустафо Ҳайдаров. Хоб, нависад: салому алайкум. Алайкум салом, брат, сози хубӣ? Брат, сози моҳи феврал билет чандай? Бародари азиз, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, созем, раҳмат ки аҳволпурсӣ мекунед. Моҳи феврал билет киҷо чанда, шери нар? Нависен охи бародар. Москва, Душанбе, Москва, Кулоб. Ман намедонам, ки шумо чиро дар назар доред. Одилҷон Исматов, алайкум салом, бародари азиз, хуш омадем, бародари азиз. Фақат коротко: Москва, Душанбе 12 феврал, 5 феврал, ё ки Казан, Душанбе, Домодедов, Кулоб, Домодедов, Хуҷанд, Жуковский, Душанбе, намхе коротко. Акай Одилҷон, 17 январ гуфтай, Жуковский, Душанбе. Хоб, мебинем, бародар, 17 январ, 17 январ, 17 январ ай Жуковский ака мешавад арзонаш 23 400 рублей. Хоб, 18 январдам ҳамин нарха, 23 400 рубл. Астило Ғафурова, салом ака, 28, 29 март билет Москва, Душанбе. Во алайкум бар салом. Ҳозир мебинем, бисту чандум гуфтам, 28, 29 март. Ҳозир мебинем. 28 марта 21 ҳазора билет ай Внуково, арзонаш ҳамин мешавад. Салом, брат, 9 январ чанд сума Питер, Душанбе? Акай Одилҷон, ва алайкум салом. Ҳозир мебинем. 9 январ. Хуб, 9 январ мешавад билет 25 400 рублей ай Санкт Петербург, Душанбе. 10 январда бошад 24 800 рубл. Одилҷон Исматов, саломат бошен. Бузургмер, Бузургмеҳр Раҳматов, салом ака, 9 январ Домодедово, Кулоб. Алейкум бар салом, бародари азиз, ҳозир мебинем. 9 январ Домодедово, Кулоб. 9 январ дар Домодедово, Кулоб так 24 400 рублей. Мансур Сафаров, салому алейкум, 25 январ Душанбе Домодедово. Ва алейкум бар салом бародар. Оз мебинем. Душанбе Домодедово 25 январ. Хоб. 25 январ Душанбе Домодедово 27200 рублей. Хуш омадед бародари азиз, апаву хоҳарое ки ҳозир дохили эфир мешавем. Хуш омадед бародари азиз. Салом алейкум, алейкум салом. 15 январ Домодедово Кӯлоб. Ҳозир мебинем бародар. Домодедово Кӯлоб 15 январ. 15 январ 24400 рублей Домодедово Кӯлоб. Бузургмеҳр раҳмат ака, саломат бошед. Хоб, Исмат Ҳалимов. Салом алейкум бародар, 16 январ Домодедово Кӯлоб. Алейкум салом. 16 январ. Хоб бародар, 24400 рубл. Қурбонали Исмоилов 20 феврал Новосибир Душанбе. Хоб бози бародар. Новосибирск Душанбе 20 феврал. 20 феврал. Хоб. 20 феврал нестай бародар, 21 набошад. 21 дам нест. 19 феврал астай бебагаж 15000 рублей. Багаждор 20500 рубл мешавад. Одил 8 январ Питер Самарқанд чандай? Ҳозир бародар мебинем. Питер Самарқанд 8 январ. Хоб, бебагаж мешавад 13700 рублей. Питер Самарқанд. Бале, 13700 рубл. Тоҷикистон ба пеш. Салом алейкум. Алейкум салом бародар, раҳмат, саломат бошед. Дӯстмурод Собиров салом. Толибов алейкум салом бародар. Баҳодур навистай 23 ва 24 январ Внуково Душанбе. Хоб бародар, розӣ. Внуково Душанбе 23 ва 24 январ. 23 январ да мешавад 20900 рублей. 24 январ бошад 24 январ 19900 рубл. Внуково Душанбе. Зинда бошед, бира, саломат бошед. Акай Исмат Халимов. Акай 25 январ то 30 январ ай Питер Душанбе чанд суммай? Ҳозир мебинем бародар, ай 25 январ то 30 январа Питер Душанбе чанд суммай гуфтаи бародар. А 25 январ то 30 январа ай ҳама арзонаш 24300 рубл мешавад. Ассалому алейкум Сайдраҳмон. Алейкум салом. Жуковск Душанбе дуюм ё сеюм чанд сумай? Сабр, сабр. Дуюм сеюми куҷо бародар? Дуюм сеюми кадом моҳ? Феврала дар назар дорем, марта дар назар дорем. Сайфиддин Назиров нависа 20 январ Якутия Душанбе. 20 январ. Прямой рейс нест, бародар. Ба ҳамин хотир вариантҳои пересадкара дар WhatsApp нависем, бародари азиз, мебинем. Пересадка қатӣ гап мезанем. Ба пересадка аста аз Якутия ба Душанбе. Рӯзи 20 январ 58 900 рубл бе багаж мешавад. Хуб, ин вариантҳое ки, бародари азиз, пересадка ҳастай, дар WhatsApp нависен, подробно мебинем, гап мезанем. Мақсад, кадом рӯз аст арзон, бе багаж, ба багаж, ҳамаша чӣ мекунем. Варианти пересадка камтар масалан дидан дар кор, ису усу вариантҳоша дидан дар кор, арзонша ёфтан дар кор. Шамсиддин Саидов нависад: салом, 2 феврал Жуковский Душанбе шабона. Ва алейкум салом, бародар. Ҳозир мебинем Жуковский Душанбе 2 феврал шабона, рейси шабона. 2 февралда, бародари азиз, 21 800 рубл мешавад. Мусулмон Холов, салом. Ва алейкум салом. 29 январ Внуково Жуковский Душанбе чанд сума билет, раҳмат. Ҳозир мебинем, бародар. 29 январ ай Внуково 20 900 рубл мешавад. Ай Жуковский бисту так 21 800 рублей. Хуб, Азиз Маҳмудов ака, Внуково Душанбе 17 январ. Хуб, ҷони акаш, ҳозир мебинем. 17 январ Внуково Душанбе 24 000 рублай. Хайрулло, Кӯлоб Жуковский 10 то 15 январ чанд сума? Акай Хайрулло, ай Жуковский парвозо нестай ба Домодедово ё ки ай, бахшиш, ай Жуковский ба Кӯлоба нестай ё ай Кӯлоб ба Жуковский рейс нест. Ё Душанбе Жуковский меёвен, ё ай Хуҷанд ба Жуковскийро ҳастай, бародар. Ай Кӯлоб дига намепарам. Дигаша намедонам, бародара. Ҳозир данный момент напаридестиан, ака, оянда намедонам чӣ гап мешавад. Хай, рейсҳо пайдо шид, бо хабар мекунем. Акай Умед Назаров нависа: 7 январ Домодедово Кӯлоб чанд сум? Хоб, бародар, ҳозир мебинем. Домодедово Кӯлоб 7 январ. 7 январ пага мешавад. 27 800 рублей. Нурмуҳаммад Кармишев, ассалому алайкум. Алайкум салом. Душанбе Домодедово 14 январ. Хоб, бародар. Душанбе Домодедово 14 январ. 14 январ да 25 000 рублей. Абдулманон Ашуров, ассалому алайкум, ака, 16, 17 феврал чанд сума Жуковский Душанбе? Ва алейкум бар салом, бародари азиз. 16, 17 феврал Жуковский Душанбе. Боз мебинем. 16, 17. Хоб. 16, 17 да билет 22 200 рублай. Аз Жуковский ба Душанбе. Камол Камол нависад: салом алейкум, 13 феврал Москва Душанбе чанд пулай? Домодедово. Ва алейкум бар салом, бародар. Ҳозир мебинем. 13 феврал Домодедово Душанбе 20900 рублай бародари азиз. Қурбоналӣ салом алейкум, Екатеринбург Душанбе. Ва алейкум бар салом бародар, Екатеринбург Душанбе кадом рӯзда? Хоб, киҷода омадем? Абдуллаҳоб Завқиев 1 то 5 феврал Шереметьево Внуково Бохтар ё Душанбе. Ҳозир мебинем бародар. 1 феврал то 5 феврал Внуково Душанбе мешавад 21000 не 21000 рубл, 21000 рубл. 5 феврал мешавад бародар. Аз Шереметьево Бохтар бошад. Ҳозир мебинем. Шереметьево Бохтар 20300 рубл. 1 феврал то 5 феврал. Доди Худо Орзуев Казан Душанбе 10 январ. Хоб бародар. Казан Душанбе 10 январ. 10 январ да Казан ҳастай 20000 рублай бародар. Як рейсш 20000 рубла, як таи дигааш 19500 рубл мешавад. 11 январ. Анвар салом алейкум. Ва алейкум салом бародар. Эмомалӣ Самадов Душанбе Жуковский 25 январ. Хоб бародар, ҳозир мебинем. Душанбе Жуковский 25 январ. 25 январ да мешавад 26000 рублай Душанбе Жуковский. Хоб, Сабр салом алейкум. Ростай меган граница рафтан патент мешавад. Чӣ хел бародар граница рафтан патент мешавад? Иша нафаҳмидем. Дустмурод Собиров 25 феврал бе багаж Екатеринбург Душанбе. Екатеринбург Душанбе 25 феврал. 25 феврал бародари азиз мешавад 21200 рублей. Ай Екатеринбург Душанбе. Саид брат, ай Самара охири моҳ чанд сумай? Киҷо бародари азиз? Ай Самара ба киҷора? Бародари азиз, вақте ки менависен, илтимос ҳамун ҷумларо пурра карда нависен. Иҷа бародар нависай ай Самара киҷо ши? Самара охири моҳ гуфтай, маълум нест ай киҷо ба киҷора дар назар дорад. Сиҷо нависай 30 январ Уфа Душанбе. Хоб бародар, ҳозир мебинем. 30 январ да 16300 рублей. 30 январ 16300 мешавад. Хуш омадем бародари азиз. Ҳама каса хуш омадем. Номерои авиакассара давоми видеода набудай, ира мо ислоҳ мекунем. Ҳамин видеое ки ҳозир дар рӯи экран рафтеса бардоро, аз аввалаш номерои авиакасса мондагӣ ҳастай. Ира ҳатман ислоҳ мекунем. Марамат кинем бардоре ки нав медурен, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем. Апаву хоҳаро, модарое ки тамошо мекунен, авиакассаи онлайн ҳастай. Тариқи WhatsApp билет оформ мекунед, шумо метавонед билет харидорӣ кунед, истифода барен аз ҳамин авиакассаи мо. Любой рӯз кор мекунем бардоро, выходной нест, шанбе бозорам корай. Кругла кругла чӣ мегӯям? Круглый ҳамин як ҳафта ҳамаш кор мекунем. Круглосуточно не, ай 7 саҳар то 11 шава кор мекунем. Дар ҳамин вақт метавонем билет харидорӣ кунем. Марамат ҳозир суҳбат мекунем, тақрибан як 40 минути дигар бардори азиз суҳбат мекунем. Нархи нави билета гап мезанем, савол ҷавоб мешавад, чӣ саволе ки ҳаст тиен. Баъд бардори азиз, касеро ки саволша нахондум, дар WhatsApp менависед, WhatsApp-да 100% ҷавобтона мегирем. Фарқ надорад моҳи январ аст, феврал аст, март аст. Оиди багаж аст, оиди нархи нави билети кӯдак аст, ё ки ҳамин чӣ саволе ки ҳаст тиен. Фақат доир ба билет бошад бардоро, бисёртар ба билет тааллуқ дошта бошад. Хоб, Далери Алихонзода, Душанбе Минвод, рӯзи 20 январ. Душанбе Минвод, рӯзи 20 январ. Душанбе Минвод. 20 январ. 20 январ да нест бародар, 21 январ мешавад 25300 рублей. Муродбек Носиров, ва алейкум салом. Гулия Файзалиева, салом алейкум. Рӯзи 30 январ Шереметьево Қурғонтепа чанд пул ай? Во алейкум бар салом апаи азиз. Ҳозир мебинем. Хоб, Шереметьево Бохтар, 31 январ. 31 январ 20400 рублей мешавад. Сайвали Бобоев, салом алейкум. 8 март, Жуковский, Хуҷанд. Во алейкум бар салом бародар. Жуковский, Хуҷанд. 8 март, рӯзи модаро. Жуковский, Хуҷанд, 8 март, 23700 рублей. Шоира Бобоева, ака, ассалому алейкум. Минвод, Хуҷанд чанд сумай? Во алейкум бар салом бар апаи азиз ё ин ки хоҳар. Кадом рӯза? Али Алихан, ва алейкум салом. Сайҳомид Қурбонов нависад: салом алейкум братан, 30-31 январ Москва клуб чанд сумай? Раҳмат. Во алейкум бар салом бародар. Ҳозир мебинем Москва клуб 30-31 январ. 30 январда мешавад Домодедово клуб 24400 рубл. Ана 31 январ бошад 22200 рублей. Хоб, киҷо набудем? Хоб, Саидислом Қурбонов, салом алейкум. Ва алейкум салом. 15 январ Домодедово клуб. Хоб бародар, розӣ. Бародари азиз, ина номерои дар рӯи экран ҳастай. Марамат гирен, каседа ки билети дастрочни дар кораи имрӯзай, пагадай, як ҳафта пасай, дар WhatsApp занг занем, подробно ҳамаша суҳбат мекунем, ки нарх навоша аниқ мекунем. 15 январ як бародар пурсида буд, Домодедово Кӯлоб 24400 рублай. 15 16 январ 24400 мешавад. Файзали Юсупов, салом алейкум. Екатеринбург, Душанбе, 16 ба 17. Ва алейкум барсалом, бародар. 16 17 кадом моҳ? Хуҷанд, Москва ба наздикӣ нархҳо чанд сум? Хуҷанд ба Москва ба наздикӣ. Бародари азиз, наздикӣ шумо чанд қара дар назар доред, хоҳиш мекунем нависем. Абдулла Абдуллоев, салом алейкум. 15 январ, Минеральная вода, Душанбе. Ва алейкум салом, акай Абдулло. Ҳозир мебинем, бародари азиз. 15 январ, Минво, Душанбе. 15 январда 23400 рублай, бародар. Муродбек Носиров, ака, билети Челябинск, Душанбе, 7 январ чанд сумай? Ҳозир мебинем, бародари азиз, мефаҳмем чанд сомон бошад. Шумо да гап мезанем. 7 январда ҳастай 20 так 20 аз як дақиқа. Челябинск, Душанбе. Хоб, ҳозир бародари азиз як дақиқа мебинем. Челябинск, Душанбе, 7 январ. Хуш омаден, апаву хоҳаро, акаву додаро, модаро шояд тамошо мекунанд. Подписаться кунед дар ҳамин канали мо, Авиакассаи Толибов ҳастай. Ҳар рӯз мо кӯшиш мекунем эфир бироем, як соат, як соат нарх нави билета шумо да гап зада гузарем. Хоб, Челябинск, Душанбе, 7 январ пагоҳ мешавад, бародар. Нархи билет 23700 рублей. Пулково, Душанбе, 17 феврал чанд сум? Ҳозир мебинем. Пулково, Душанбе, 17 феврал. Ҳозир мебинем, гап мезанем. Хуш омаден. 23600 рублай. Санкт-Петербург, Душанбе. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Муҳаммад Идрис Аҳмадзода, Душанбе, Жуковский, 9 январ чанда яка? Ҳозир мебинем, бародар. 9 январ. 9 январ, Душанбе, Жуковский, 18800 рублей. Мирҷамол Сабуров, салом алейкум. Билети Внуково, Ташкент, 25 26 январ чанд сум? Ва алейкум салом, бародар. Ҳозир мебинем. Внуково, Ташкент, 25 26 январ. Хоб, 25 январда агар ки бе багаж бинем, бародар, 8300 рублай бе багаж. 25 январ. 26 январ бошад 8600 рублей мешавад. Бародари азиз, дар номерое ки WhatsApp дар рӯи экран ҳастай, шумо баъд аз эфир занг занед, бародаро. Ҳозир дар вақти эфир ҷавоб дода наметавонем WhatsApp-а. Шоира Бобоева хондем, апаи азиз. Муҳаммад Идрис ирам хондем. Хуҷанд Москва 25 феврал. Хуҷанд Москва 25 феврал. 25 февралда 27 000 рублай Хуҷанд ба Москвара. Баҳром ТВ нависай 23 январ бинен ака багаж боша. Киҷора бинем, бародари азиз? Зафар Қурбонов, охирои моҳи январ Новосибир Хуҷанд чанд сумай? Оз мебинем. Новосибирск Хуҷанд. Охирои моҳи январда так 15 000 рублай, бародар. Хуб, Внуково Ташкент рафтан 17-ум, омадан 23-ум чанд? Внуково Ташкент рафтан 17-ум, 23 туда обратно. Дар WhatsApp нависен апаи Малика, ами рейсое ки пересадка хати ҳастанд ё ки туда обратно ҳастанд, дар WhatsApp нависен. Ин рейсҳо мақсад мебинем вариантҳое ки арзон шавад. Я чандта рейс мешавад. Сафар Наврӯз нависай. Ака Душанбе Домодедово чанд сума? Ҷони акаш, кадом рӯза охӯем? Бародар, ҳар рӯз ҳар хелай. Ҳар рӯза билет ҳар хелай, ҳар моҳда ҳар хелай. Кадом аэропорт, кадом авиакомпания и вобаста, ҳамин чизо вобаста, бародар. Хуб, 23 январ Москва Душанбе. Хуб, боз мебинем. 23 январ Москва Душанбе. 23 январ да, бародари азиз, билет 21 000 рублай. Татар нависай. Салом ака, Бели Кераки Ӯзбекистонда 20 чига Самарқандга. Ва алейкум салом. Намефаҳмем, бародари азиз, бахшиш, ӯзбекиро намефаҳмем. Темур Холбабаев, салом алейкум ака, Москва Душанбе чанд пулай багаж қади? Ва алейкум салом, акай Темур. Бародари азиз, кадом рӯза чанд сума? Шумо рӯзшам гап занем, мо бинем. Оз мо наметавонем гуфта пеш худмон кадомша гап занем, кадом рӯза гап занем, кадом моҳа гап занем, кадом авиакомпанияра гап занем, бародар. Дӯстмурод Собиров, раҳмат мега, саломат бошед. Пага бега чанда Екатеринбург Душанбе? Ҳозир мебинем, бародари азиз. Екатеринбург Душанбе паго мешавад 7 январ. Пага дар Екатеринбург Душанбе 21 200 рублай. Имшаб да бошад 23 300 рублей. Сиҷо, саломат бошед, бародар. Шуморо саломат бошед, бародари азиз. Раҳмат ки даромадем, қадрдонӣ кардем. Лайк монда бошед, бо бениҳоят хуб мешавад, бародари азиз. Ҳазор раҳмат мегем барои нафарое ки лайкам мемонанд, дастгирӣ мекунанд. Подписатсиярам кунем, бародаро, апау хоҳаро, подписатсия ҳатман подписатсия кунем. Мо ҳами эфир даромадем, шумо дар сообщение меравад. Баъд не только ҳами YouTube да, шумо дар WhatsApp любое время метавонед саволотона тиҳен. Ҳами то ҷое медонистагимона кӯшиш мекунем ҷавоб диҳем. Номерои WhatsApp ҳатман сохранить кунед, дар WhatsApp суҳбат мекунем. Ислом Воиматов, Домодедово, Душанбе, нархаш 5 феврал. Хоб, як дақиқа. 5 феврал. 5 феврал да 20 900 рублей, бародар. Салом алейкум, ака, Новосибирск, Душанбе, 29 январ чанд рублай? Ва алейкум салом, бародар. Ҳозир мебинем. 29 январ. Новосибирск, Душанбе. Новосибирск, Душанбе 22 700 рублей. Акай Баҳромҷон, 1-2 феврала дидем ку, бародар. Азизов Бахтиёр, салом алейкум, ака, Внуково, Душанбе, 30 март. Ва алейкум салом, бародар. 30 март. Хоб, 30 марта 28 900 рублей. Тоҳир Табаров, 10 феврал, Жуковский, Душанбе. Хоб, 23 400 рублей. Абдурашид Қувватов, ака, феврала бине, Москва мерам, иншоллоҳ. Иншолло, бародар. Москва ай киҷо бинем? Ай киҷо мепарем, бародар? Азизулло Холиқов, салом алейкум, брат, 20 январ, Внуково, Душанбе чанд пулай? Ва алейкум салом. 20 январ. 20 январ дар Внуково, Душанбе бисту, хоб, так, 24 000 рубл будай, бародари азиз, 20 январ. Акай Дилшод навистай, Дилшод Худойбердиев, салом алейкум, ака, ман спискада будам, ватанда як моҳ истодам, бо Москва бирам мешавад, ака? Намедонем, бародари азиз, ин савола. Сафар Наврӯз, ай Душанбе Домодедово, ака. Ай Душанбе Домодедово чи ай, бародар, кадом рӯза? Саид нависа, ассалому алейкум, 8 феврал, Внуково, Тошкент, Бухоро, Самарқанд гап занед, илтимос. Ана ҳамин саволта, бародари азиз, акаи Саидҷон, дар Ватсап навис, се варианта бинум, гап занам: Внуково, Ташкент, Бухоро, Самарқанд. Хайр, ҳозир Внуково, Ташкента мебинем, бародари азиз, 8 феврал. Ана бихоҳем, ки подробно фаҳмем, кадом шаҳр чанд сумай, нархҳоро сравнить кунед, дар Ватсап нависед, ҳамаша мегӯем. Хоб, ай Внуково, Ташкент 8 феврала 8300 рублей. Зафар Қурбонов, Новосибирск, Хуҷанд, охирои январ. Бародар, ира дидем. Акаи Ҳаким нависта, Соҳибназаров, ака, Внуково, Душанбе, 6 феврал чанд сумай? Ҳозир мебинем, бародар. 6 февралда 21 000 рублей. Суҳайли Тоҷиддинов, бародар, ай Иркутск ба Душанбе 15 апрел. Оҳ, бача, 15 апреля, бародари азиз, ҳозир баромадагӣ нест. Нархи нави билет максимум то моҳи марта. Моҳи апреля ҳозир наромада, шумо камтар дер сабр кунед, як моҳи дигар мебурояд. Алихан нависа, Хуҷанд, Москва, 17 январ чанд сумай, бародари азиз? Ҳозир мебинем. Москва, Хуҷанд, 17 январ. 17 январ дар Москва, Хуҷанд 19 000-у не, 20 900 рублей, бародар. Ака паспорта месанҷем? Не, бародари азиз, мо паспорт намесанҷем. Авиа билет бошад, ба тамоми рӯи дунё ҳастай. Лекин масъалаи санҷидана не. Внука Ташкент дидем, Сафар Наврӯз. Ака 7 январ Душанбе Домодедово. Душанбе Домодедово 7 январ. 7 январда 26 000 рублай, бародар. Салом алейкум, ака, созен хубен? Алейкум салом. Худоро шукр, раҳмат. Билет 15 январ чанд сум шид, ака, с багажом? Билет киҷо, акай Равшанҷон? Сафарали Тошматов, билет чанд сум аст 16-да? Билет киҷо, бародар? Москва Душанбе. Москва Душанбе оз мебинем. 16 январ, бародари азиз. 16 каден. Лекин нагуфтем 16 январ бошад, феврал бошад. 16 январда 23400 рублай. Муҳаммад Тошев, ака 15 январ Дамаде Душанбе. Хоб, ози бародари азиз. 15 январ Дамаде Душанбе 25100 рублей. Бародари азиз, марамат номерои авиакассаро ҳозир бигирен, сохранить кунед. Тақрибан ягон 18-15 минути дига эфир мекунем, баъд эфирро ҷамъбаст мекунем. Дальше ҳамаи саволу ҷавоб дар WhatsApp мешавад. Ҳозир ҳамин кассеро успед кардем, ҷавоб метиҳем, бародари азиз. Боқимонда дар WhatsApp суҳбат мекунем. Марамат кунед, одамое ки ҳозир вақт надорем ё ки ягон кор дорем, бародари азиз, номерора сохранить кун, кае ки холӣ шиди, вақт ёфтӣ, зан зан суҳбат мекунем ё ки голосовой ки сообщение навис, ҳатман ҷавоб метиҳем. Хуб, Баҳром Латипов, ака 1-2 феврал Жуковский Душанбе. Бародари азиз, дидем ира. Сафар Наврӯз 7 январ Душанбе Дамад дидем, бародар. Зафар Қурбонов, Новосибирск Хуҷанд ахирои моҳи январ ирам дидем, бародар. Душанбе Жуковский 9 январ дидем, бародари азиз. Сообщениётонро дидем, ҳамаша ҳамин нависагиёро дидем. Хуб, киҷо омадем? Сабур Фидоев, ва алейкум салом. Абдусаттор Асоев, салом алейкум, ака, 12 марта бинен Жуковский Душанбе дар Курабе документора мегузаронен аэропорта? Не, бародари азиз, мо ягон каса намегузаронем. Уҷа таможни контрол аст. Паспортон бошад, бародар, тамом. Паспортон срок дошта бошад, мегузарем бемалол. 12 март. Жуковский Душанбе 12 марта мешавад 21800 рублей. Айқурған Жуковский. Бародари азиз, акаи Саидҷон, Айқурғонтепа Жуковский намепарад. Айқурғонтепа, бародари азиз, фақат Шереметьево аст. Айқурған Шереметьево мепарад. Ё ай Шереметьево Қурғонтепа Бохтари ҳозира. Дигар ягон аэропорт намепарад Шереметьево. Бохтар. Акай Саид Саидов, ассалому алейкум, ва алейкум салом. Ака, билети Москва Душанбе 20 январ чанд сумай? Бародар, ҳозир мебинем. Чанд сум бошад? Ҳозир гап мезанем. Москва Душанбе 20 январ. Ҳозир мебинем. Хуш омаден апаву хоҳарои азиз, акаву додаро. 20 январ да бародар, ай ҳама арзонаш 22200 рублай. 20 январ Москва Душанбе. Нурали Ибрагимович, салом алейкум. Алейкум салом. Самара Душанбе 25 март. Оз мебинем бародар. 25 март билет бошад агар мебинем. Самара Душанбе 25 март. Хоб. 25 март да нест ай бародар ози. Ай Самара билетош нест. Хоб, Нурали Ибрагимов хондем. Сабур Фидоев, салом алейкум бародар. Сози хуби, алейкум салом, худоро шукр ака, шумо нафс. 15 январ Санкт-Петербург Душанбе мегуфтем. Хоб бародари азиз, 15 январ. 15 январ да бародар 24800 рублей мешавад билети Санкт-Петербург Душанбе. Хоб. Абубакр Боронов, салом бародар, нархи билет чанд сум шида рӯз радной рӯзҳои наздик да? Ва алейкум салом акай Абубакр. Билет киҷоро дар назар дорем бародар? Шариф, салом алейкум ака, моҳи январ Дамадедов клуб медидем ака, пешакӣ раҳмат. Дамадедов клуб 20 000 рубл моҳи январ арзон меёвем. Усмон Ғафуров, Хуҷанд Красноярск, ака чанд сума? Кадом рӯза бародари азиз? Хуҷанд Красноярск кадом рӯзда? Салом алейкум Руслан, брат, Жуковский Хуҷанд 18 январ. Жуковский Хуҷанд 18 январ. 18 январ да 21600 рублай. Бахшиш 21300 рубл бародар. 18 январ 21300 рубл мешавад Жуковский Хуҷанд. Хоб, Абдуфато Розиқов, салом алейкум брат, ва алейкум салом. 20 январ Жуковский Душанбе нархуш чандай? Хоб, Жуковский Душанбе 20 январ 22200 рублай бародари азиз. Мусо нависад, салом алейкум брат, Уфа Душанбе 8-10 феврал чанд сумай? Ва алейкум салом. Уфа ба Душанбе бошад ака, ози мебинем. 8-10 феврал агар бошад 8 феврал. 8 феврал нест бародар, ҳозир мебинем 9 феврал. 9 феврал да ҳастай 16800 рубл мешавад. Ай Уфа ба Душанбе. Хоб, тамом 9 феврал ҳастай. Акай Саидҷон, ку ай Тоҷикистон Жуковский 15-м 16-м. Ай Қурғонтепа Жуковский гуфтаем. Намепарад бародари азиз, на мо ҳаминҷа гуфтем. Ай Қурғонтепа Шереметьево бародари азиз, ай Қурғонтепа Бохтари ҳозира фақат Шереметьево мепарад. Дигар на Жуковский мепарад, на Внуково мепарад, на Домодедово мепарад. Агар ки шумо дар кор бошад, дигар аэропортҳо пересадка қатъи мебинем. Хуб, Азизов Бахтовар, Внуково Душанбе 28 феврал. Хуб бародар. 28 феврал. 28 феврал. 23400 рублей. Ҳадиятулло Ҳаитов. Салом алейкум, ака. Душанбе Красноярск чанд сумай? 20 март. Душанбе Красноярск. 20 март. Красноярск 20 март. Вариантҳои пересадка ҳастанд, бародари азиз, дар WhatsApp нависен, хоҳиш мекунем. Ин вариантҳои пересадкаро бародаро дар WhatsApp нависен. Назар, салом алейкум, ва алейкум салом. Ака 25 число Самара Душанбе чанд сумай? Акай Назаров, бародари азиз, меҳнат кардӣ, хеле нависен. 25 число. Кадом число? Январ, кадом моҳа дар назар дорем? Январа дар назар дорем, ака, ё ки марта, феврала, ишам нависен. Ку ҷавоб те, ай Душанбе 17, 18, 19, 20 ҷавоб наметӣ, мега акай Саид. 17, 18 чӣ бародар? Ҳамадонӣ 03, 12 феврал билет чанд сумай? Домодедов клуб. Хоб, Домодедов клуб. 12 феврал. 12 феврал 20000 рублей Домодедов клуб. Сулеймон, ассалом бародар, ва алейкум салом. 14 январ Питер Душанбе чанд сумай? Ҳоз мебинем, бародар. Питер Душанбе 14 январ. 14 январ дар Питер Душанбе 24800 рублей. Усмон Ғафуров, Тошканд, Краснояр чанд сумай, ака? 15 январ. Ташкент, Красноярск, 15 январ. Ай Ташкент ба Красноярск, бародари азиз, бе багаж 16500 рублей, багаж қатъи 18200 рублей. Файзалӣ Бобоев, салом алейкум, 15 январ Хуҷанд, Москва. Дидем, акаи Файзалӣ. Домодедов клуб 1 феврал. Убайд Мусоев. Хоб, бародар. Домодедов клуб 1 феврал. 1 феврал дар 20300 рублей. 29 январ дар Москва клуб 29 январ. Оз мебинем. 29 январ. 29 январ дар 22200 рубл. Хуршед Абдуллоев, ассалому алейкум, бародар, ва алейкум салом. Мо Москва Душанбе 1 март чанд сумай? Москва Душанбе 1 март. Бародари азиз, моҳи март қимата билет. Агар ки шумо соли пеш билет арзон мегирифтем, мерафтен, ҳозир беҳад қимат 21000 рублей 1 март ай Внуково Душанбе мешавад. Дима Умаров нависай, салом алейкум, моҳи март Жуковский Душанбе чанд сумай? Бародари азиз, Жуковский Душанбе моҳи март ҳар хел нархҳо ҳастай. 21800 ам хел нархҳо меёвӣ, ай 21800 арзон намеёвӣ. Азизов Бахтиёр, чӣ ба ҷавоб намедиҳем? 3 бор навиштам. Мехонем, бародари азиз, сообщениҳои ҳамаро хондесем, ба навбат хондесем. Бародари азиз, эфир монда 5 минути дига монда. Ин ҳамин номерҳоро хоҳиш мекунам сохранить кунем. Авиакассаи Толибов нависта монед. Баъд аз эфир, бародари азиз, вақтет бошад, занг зан, гап мезанем, суҳбат мекунем. Занг задӣ, ҷавоб надодем, голосовоймон ҳатман ҷавоб метиҳем. Ё ки сообщение нависен, кадом рӯза билет дар кора, чӣ мушкилӣ дорем оиди ҳамин билет. Мебинем, бародари азиз, ҳатман ҷавоб метиҳем то соати 11 шава. Иҷа як бародар акаи Азизу Бахтиёр нависай, се бор шид мега нависен, ҷавоб наметиҳ. Дар WhatsApp точно ҷавоб метиҳем, ака. Як бор бинавис, ҷавоб метиҳем. Агар иҷа се бор нависта бошем, ҷавоб надода бошем, значит успеҳ накардем. Ин ҳами ҳози очередь қатӣ ҳами боло поён хонда омадисам. Ҳар як нафара хондисам. Мумкин ҳози шумо тоқат накарда бо нависен сообщениятона, не ки ман хондисам айам боло, бародар, поён. Шералӣ Шарипов, ва алейкум салом, бародар. Алам Сулаймонов, салом алейкум. Билети Душанбе Домодедово чанд сумай? Бародари азиз, кадом рӯза? Салом алейкум, Суҳроб Ҳалилов. Алейкум салом. Числаи 12 феврал, Душанбе, Туркия. Манчестер чанд пулай? Душанбе, Туркия, Туркия, Манчестер чанд пулай? Туркия кадом шаҳраш, бародар? Через Стамбул бошад, ки ҷо бошад? Варианти пересадка бошад, дар WhatsApp нависем, бародари азиз. Замонавӣ медиа, 14 январ, Данғара, Жуковский чанд сумай? Данғара, Жуковский нестай, бародар. Ҳакимов Дилбарҷон, моҳи 15 феврал, Хуҷанд, Москва, Домодедово. Хуҷанд, Москва чанд пул Сомон Эйр? 15 феврал, Хуҷанд, Домодедово. Ку бинем, апаи азиз бошад. Домодедово 15 февралда гап мезанем. Хоб, Хуҷанд, Домодедово нестай, мутаассифона, моҳи феврал фақат Жуковский ҳастай. Хоб, 18 феврал, Шералӣ Шарипов, 18 феврал, Жуковский, Ташкент чанд сумай, родной? Хоб, Жуковский, Ташкент, 18 феврал. Як сообщение дига мехонем, ба ҳамин ҷамъбаст мекунем, бародари азиз, монда шидем. Гардамон шох шид. Бебагаж, бародари азиз, 13 800 рубл, багаж қатӣ мешавад 15 400 рубл аз Жуковский ба Ташкент. Билетҳои Ташкент арзонай, бародари азиз. Билетҳои ҳамин Узбекистон, Ташкент, Самарқанд, Бухоро. Касе ки агар бачаҳои ёш бошанд, мисол кӯдаки майда қатӣ набошед, через Ташкенту дигар ҷо мегирем, баъд мебиёем то Душанбе бошад, Хуҷанд бошад, Кӯлоб бошад, метавонем ки билетҳои Узбекистон гирем. Хуб, бародари азиз, ҳазор раҳмат мегӯем нафарое ки агар касе лайк намонда бошад, хоҳиш мекунем, ҳозир акак, бародари азиз, як дона аввал лайка бимонед, эфирмонро ҷамъбаст мекунем. Дальше дар WhatsApp соати ина 7:10 шидестай, то соати 11-ра хеле дига вақт дорем, 4 соати дига вақт аст, бародари азиз. Зан зан, бародар, гап мезанем. Фақат кӯтоҳ бигирен. Ҳами вақте ки телефон мекунем, бародаро, иҷа бисёр одамо занг мезанад. 2-3 минут, бародари азиз, кӯтоҳ кӯтоҳ пурсен нархи нави билета, ягон мушкилӣ бошад, гап занем, бо як кас дигара ҷавоб медиҳем. Хуб, Худованд нигаҳбонтон, бародари азиз, то эфирҳои оянда. Пага бо кӯшиш мекунем, эфир дароем, бо як соати дига суҳбат кунем, нархи нави билет, аз нархи нави билет шуморо бохабар кунем. Барои багаж бошад, барои дигаву дигар чизҳо дар WhatsApp нависем, бародаро, ҳатман ҷавоб мегардонем. Хуб, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.